ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони гироми қадр. Ҳамаи мо шумо Саидҷонро мешиносем. Саидҷон хеле шин ки дар шаҳри Русия ба ҳайси продюсерӣ кор ва фаъолият мекунад. бале, ака ҳамаи мо шумо масалан дар шаҳри Москва туй мекунем, хурсандӣ мекунем, лекин ҳофиз албатта дар кор мешавад, камерачӣ дар кор мешавад, уҷа дабал кланита дар кор мешавад, ровигӣ дар кор мешавад, барандагӣ. Не ки магиҷо биёвем намедонем. Барои ҳаваи Саидҷон худат гавзан ки ҳамиё чиёро дорӣ ту ё не? Саломат бош акай Дилшодҷон, акай Саъдӣ. Салому алайкум дӯстони азиз. Бале, бародаро мо беҳтарин хизматрасониро дорем дар тамоми федератсияи Россия. Мо хизматрасониро дорем. Беҳтарин аварбардоро бо нархи дастрас мо ҳамкорӣ дорем. Беҳтарин ҳунармандон, чи ҳофиза, рақосаҳои касбе ки ҳастанд дар туйо хидмат мекунанд. ҳофизам аст. Бале, беҳтарин ҳофизо ҳастай. Ва инчунин ҳаҷмигоро чӣ? Ман масалан дар кор меша туи маъракада ҳаҷмигор тоҷикистон буд метавонад? албатта ҳамаи ай туйдор завеста, ай муштари мо завеста. Ва инчунин тарабхонаҳое ки ҳаст ки бо нархи дастрас ки даршо туй мекунанд масалан бале ҳамаи мо шаҳрнома дорем, пешниҳод мекунем, кадом вариантро қабул мекунанд. мо иншоалло ки ба дили пир туйшона мегзаронем. ина бародаро диде оха як хай ина бо ягон муҳофизе ки ай тоҷикистон рафтан дар кора мана масалан ҳамон туйдор яке заказ мекунам, мега ки мана ай тоҷикистон фалон ҳунарманд дар кора ки ҳама биёя, через шумо бура метавонем оха? Албатта ба дили пир 100% фақат муроҷиат кунам. мо ҳар як ҳунарманд хати шаҳрнома дорем, рӯзу соатша муайян мекунем, даъватш мекунем. Гуфти тоҷикмон ки пул боша дар ҷангал шурбо. Бале дӯстони азиз, рақамҳои WhatsApp, сайти Instagram Саидҷонро мемонем. Шумо метавонед ба воситаи WhatsApp, Instagram алоқа доред. фақат ама номрои кор мекардагита 24 соат дар шаҳри Москва, дар тамоми ҷои Москва ҳаст оха? Албатта. Зинда бошед, марҳамат, ҳатман занг бизанед, шуморо осонтар кортон буд мешавад.